салом алайкум, сар мекунем барномаи навбатиро. Ами дар комментариҳо бисёриҳо нависанд дар бораи тарк кардани ҷумҳурӣ ва бозгаштан ба ҷумҳурӣ савол додиянд. Ами якум савол ба ҳам ҷавоб медиҳем ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 24 омадагиае ки ҳар як шаҳрванд ҳуқуқи мусофират дорад ва ҳуқуқи тарки ҷумҳурӣ ва бозгашт ба ҷумҳурӣ дорад. Яъне ки моддаи 24 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон абудро мехонем, ҳаматон мефаҳмем ки ҳаққу ҳуқуқ дорем барои тарки ҷумҳурӣ ва бозгашт ба ҷумҳурӣ. Мегзарем ба саволи дуюм, савола додаи Бобур. Киҳо ҳуқуқи иштирок дар интихобот надоранд? ҳуқуқи иштирок дар интихобота дар моддаи 27 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиае ҳамун шахсое ки мақсад ай озодӣ маҳруманд, доғи судӣ надоранд. ҳамин шахсиятҳо наметавонанд дар интихобот ширкат боварзанд. Мегзарем ба саволи сеюм, савола додаи Ҷамшед. заминҳои захираҳои давлатӣ дар ягон кодекс ҳастай? албатта ки ҳастай. Дар кодекси замин боби 17 моддаи 99 ҳамин омадагиае дар бораи захираҳои замин. Мегзарем ба саволи чорум, савола додаи Мир Пи. номушнавистагиай. салом бародар, ай рӯи қонун гаира бояд чанд қад ждат кунӣ? ай рӯи қонун ай 3 минут то 5 минут гаира интизор мешавӣ вақте ки маънат куна дар ҳамин муддат агар ки ба назд наомад метавонӣ ки ҳай кунӣ бурай бо. Мегзарем ба саволи панҷум, савола додаи Ислом Кузиев. дар Тоҷикистон металлоискател истифода бурдан мумкин аст ё ки не? албатта ки танҳо дар махсус гурӯҳҳо мумкин аст ки вайёра сапиёр ном мебаранд. мақсад мақомотҳо доранд, махсус гурӯҳҳои бахчон кормандоре ки сапиёр ном доранд, амво метавонанд ҳамин чиза истифода баранд. мегзарем ба саволи шашум, савола додаи Муҳаммад. ҳангоми бо гаӣ ҷанҷол кардан гаира бизанӣ чанд сол ҷазо метиҳанд? 2 сол озодӣ маҳрум мекунанд. мегзарем ба саволи чорум додаи Алиҷон Одинаев. салом ака, вақте дар Россия студенти баъди курси як каникул дар Тоҷикистон биёи аблава мехапад? не вақте ки тобистон дар Тоҷикистон меои дар ӯ вақт аблава нестай ва бадиемаш ки ту студенти студентский билет дорӣ, фарқ надорад ки ту дар киҷо мехонӣ. мегзарем ба саволи панҷум, Фирӯз Назаров додаи савола. салом ака, судяи прокурор чӣ фарқ дорад? судяи прокурор ҳамин фарқ дорад ки прокурор айбдоршаванда эътироф мекунад ҷинояткора ва парванда оғоз мекунад. судя боша қарор мебарорад, мақсад судшаванда эълон мекунад авая. тамом ҳамин фарқият доранд якдигариш. мегзарем ба саволи шашум, савола додаи Гулов. дар қонун киҳо баробар ҳуқуқанд? дар қонун зану мард, яъне ки ҳама баробар ҳуқуқанд. моддаи 17 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонда омадагиае. бо ҳамин чиз будро худат бибин, ба чашми худат хуштар бихон. мегзарем ба саволи ҳафтум, савола додаи Саид Давлатов. салом алайкум ака, ман мухлиси барномаи шумо ҳастам. бачаи ноболиғ ба духтари ба балоғат расида алоқаи ҷинсӣ кунанд, кадоми вай ҷазои вазминтар метиҳанд? аки кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон боби 14 моддаи 86 банди дера бихонам ҷо навистагиай дар бораи ноболиғон, ҷазоҳои ноболиғон омадагиай ки ай чанд сол то чанд солай, дар ин ҳолат ай 7 сол то 10 солай. боби 14 моддаи 86 кодекси ҷиноятӣ банди дера бихон. мегзарем ба саволи навбатӣ. ин саволам не ҳамин комментарий бидай Раҳматулло Шаробов. гап нест, раҳмати худо бар ту бод акаҷон. хела барномаҳои хуб ҳаракат кун, худо қувват диҳад. беҳтарин, зинда бошен. салом барои дастгирӣ раҳмат, зинда бошен. навистаед бародар, илтимос ёрдам кунед, чӣ хеле ҳамин брат сормонда савол тем. ташаккури зиёд бародаро барои суханҳои хуб навистагитон. ҳаматон зиндаву саломат бошен. ва ин бародар аслан навистае ки илтимос ёрдам кунед, чӣ хеле савол тем. бародарҷон, ягон ҷои мушкилӣ надорад. ҳамин видеое ки ту тамошо кардестай поён мекунӣ, ҳамунҷа дар навистагие ки комментария мемонӣ, дар ҳамунҷа комментарита мемонӣ. тамом, ягон ҷои мушкилӣ надорад. мегзарем ба саволи навбатӣ, савола додаи Ислам ТВ. ҳазор раҳмат бародар барои ҷавобо. ака савол, ман дар Россия зан дорам, ЗАГС кардагиам, дар паспортам печат названия метавонам дар Тоҷикистон зан гирам, ЗАГС кунам? не бародари азиз, ту дар уҷа ки ЗАГС дорӣ, да ту иҷозат нестай ки биё иҷа диҳимбора туй бикунӣ, яъне ки бо ба ЗАГС зан бигирӣ. дузанагӣ ҳисоб мехӯрад, 3 сол то 5 сол статья дорад дузанагӣ. мегзарем ба саволи навбатӣ, савола додаи Барада.
салом ма дар Россия метавонам ҳамиҷа пул равон кунам, права туғрӣ мекунанд? Не, албатта ки худат биёӣ баъд рӯи қонун туғрӣ мекунӣ, мехонӣ, дарсша мегирӣ. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи патсани бетақдир. салом алейк, акаи Сорбон баъди марги падар дар хонаи падарат зиндагӣ кина ва дар ҳамон замин хона пӯша, замини хонаи ҳавай меша? патсани бетақдир бародарҷон, ту савола доди пирахшрӯ бутевохита дар иҷа нависае ки дар хонаи падарат зиндагӣ кина, не ки нанависае кира дар назар дорӣ ва бо нависае ки дар ҳамон хона, дар ҳамон замин хона пӯша. ту савола дар бораи ки дар доираи чӣ додаи ман нафаҳмидам ростига бародар. узр ки ба саволу ҷавоб дода наметавонам. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Ориф М. акая савол, як ба як задан мумкин аст ё ки не? Не бародар, мумкин нест. анис навистай бародар, зинда бошӣ, раҳмат барои видео. Тирам зинда бошӣ бародарҷон. саволи навбатиро додаи Идибеки Зафарӣ. салом алейкум бародар, дар ҳамин бораи ҳамхобагӣ ҳамҷинсӣ бо ноболиғон бисёр гуфтӣ, ҷавоб додӣ, бисёр савол додам. аммо аз ҳамин як савол медиҳам. вақте ноболиға ё болиға расидӣ, духтари хонара суд ба ҷавобгарӣ мекаша, правилна ту метавонӣ ба кала гирӣ, аммо духтара гириша суд накунанд, мешава ҳамихе. дар як ҳолат мешава. вақте ки духтар ба балоғат расидагӣ боша, яъне ки 18 сола боло боша, ту қатъи вай алоқаи ҷинсӣ кардӣ. дар ин ҳолат агар духтар худаш розӣ боша, хонагиҳои духтар розӣ бошанд, турам ки розӣ бошӣ, метавонӣ ту вай ба занӣ бигирӣ, никоҳ кунӣ, бигирӣ, ай ҷиноят кардагӣ, яъне ки халос бошай, тура ба ҷавобгарӣ намекашанд. дар ин ҳолат ана ҳастае ки ҳолате ки мисол ту қатъи ноболиғ алоқаи ҷинсӣ мекунӣ, ваям розие ки ту ба занӣ бигириш, турам розие ки вай ба занӣ бигирӣ, не ки дар ин ҳолат қонун иҷозат наметиҳад, тура ба ҷавобгарӣ мекашанд ва қонун омадагие ки ай 18 солагӣ духтар ба шавҳар биромада шава. ба ҳамин хусус агар ки вай 18 сола шидагӣ набоша, розира ҳам бошанд, тура ба ҷавобгарӣ мекашанд. қонун иҷозат наметиҳад ки ту вай ба занӣ бигирӣ. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Чейз. ай танзим меша ягон хел иҷозат бигирем ки саҳар ҳам оши наҳор кунем, бегаижда ресторан, ака рӯи қонун намешава. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Асомиддин. салом бародар, раҳмат барои дастгирӣ. бародар, ҳамин саволи мада ҷавоб гардон. агар ноболиғ 17 сола ҷиноят содир кунад ва ба хориҷи кишвар рава ва он ҷо ба синни 18 дарояд, баъд аз ҷинояташ хабардор шаванд, оё кормандони милитсия ҳақ доранд ки ба падару модараш зӯроварӣ кунанд, талаб кунанд ки фарзандатонро биёред? аки иҷада ҳастай як роҳи осон ки ӯ шахсията розыск наметаванд. вақте ки ӯ ба балоғат расид, падару модари дига дахолат надоранд. мақсад розыск наметанаш. вақте ки дастгириш ки кардан, гарчанде ки ӯ 18 солагира пир кардагӣ боша, мисол 18 сола ё 19 сола боша, не ки ҷиноята ки дар ноболиғӣ кардагӣ боша, назди қонунда ба ҳамун даври ноболиғ буданаш ҷавоб метиҳад. яъне ки дар 17 солагӣ ҷиноят кардагӣ боша, 18 сола шида боша, дар ҳамун 17 солагиш ҷавоб метиҳад. мақсад ки бебалоғат боша, агар болиғ набоша, дар ҳамун вақти беболиғиш ҷиноят кунад, баъдан ба 18 бираса, ӯ ҳамун вақти ноболиғ буданша қонун ба назар мегирад, ҷиноята пеш мебарад. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Ҷумъахон Эшпулатов. ассалому алейкум бародар, ҳамин савола ҷавоб медодем. модари ман 4 сол пеш ба шоҳид буданаш ба ҷавобгарӣ кашида шуда буд. ҳамон вақт модарамро ба хориҷа овардам. ҳоло бошад ҳеҷ кас аз кормандони давлат намепурсад вай дар куҷост, делаашро магар чанд сол намехобонанд. дар ин хел ҷиноят шоҳид шудааст, ронанда ба роҳгузар заду хурд кардааст. модарам пассажир будааст, модарам ягон бор ба суд нарафтааст. чӣ тавр дела тайёр кардан магар ин хел мешавад? бародари азиз мефаҳмондӣ, модари ман саломатиаш он қадар хуб нест, тоқати саволу ҷавоби милитсияро надорад. саволам дароз шуд, аммо якум бора савол медиҳам. зинда бошӣ бародарҷон, ҳеҷ гап надорад. саволи дурозам бошад, ҷавоби кӯтоҳ дорад саволот, барое ки шоҳид ҳеҷ вақт дар назди қонун ҷинояткор намегзарад. ҳеҷ вақт қонун шоҳида делаҳӯй намекунад нисбаташ. ӯра как шоҳид даъват мекунад, мепурсанд ҳолати кора, рафти кора ки чӣ хел буд, баёнотша мегиранд, ҷавоб метиҳанд. барое ки бугӯй дела кардиян, ҷинояткор гуфта ба ҷавобгарӣ кашидиян,
کسی کرده کاری غیر قانونی است. خیلی گپ در قانون نیست. شاهد هیچ وقت به جوابگری کشیده نمیشود. تا خیوه رفتی کارا بیانات میگیرند. تمام. امام حسین закиров нависай бародарҷон аҳамият натаҳ ҳар хел ахмақона кортона пеш барен раҳмати калом барои ҷавоб додантон бениҳоят хирсанд шудем бародар барори кор шумо дар худо хоҳонем ки як коргари ростгӯи ростқавл бошем. худо хоҳад бародар ҳамин хел мешем. чӣ қадаре ки метавонем ба шаҳрвандо кӯмак мерасонем ба саволашон ҷавоб дем сари вақт. саволи навбатиро додай. شمسیه ستاروا سلام اکا التماس با سوال جواب ته در تاجیکستان ملیسا ها حق دارن در راه ترا بقوان جیبکوتا بکوان یگان ملیسا یگان کارمند حق ندارد ترا راه بقپا بکوا یگان جای ترا یا کیسای ترا یگان چیزا بگیرن. مگذاریم با سوالی نوبتی. سوال دادای مهریدین. سلام برادر، یک چیزا نفهمیدم. این کودکس را ای کجای افتن ممکن و اگر گایی ممکنه پیشمون نیاید چی گپ میشود؟ کودکس ها که هر یک چی بخشا کودکس داره. مقصد کودکس جنایتی است، کودکس زمین است، کودکس اویلا است، کودکس حقوق ماموری است درباره گایی‌ها، درباره همه چی کودکس است. کتاباش در همین جای کتابخانه ها میفروشن، میتونین دسترس بکنین. در موضوعی که گایی پیش نیاید اگر ممکنه تو میتونی که وای 3 دقیقه تا 5 دقیقه را انتظار بشه. در همین طول وقت که وای به نزد نآمد میتونی های کنی برای و یگان خیلی جریمه نداره در این وقت. میگذاریم به سوال نوبتی. سوال داده خوشنود نظرف. بخشی شکای سوربان میگن شب حافظی کنی معرکه تویتم شب میتی راستای. اگه تنظیم گفتم که یک تاش اجازت میتیه یا که سحر آش نهار میکنی یا که ابتی در خونت معرکه میکنی یا که بگه در رستوران. تنها یک تاش اجازت های دیگه یگان چیش اجازت نیست. میگذاریم به سوالی نوبتی. سوال داده تجکه. سلام برات جان، سوالای من ماند که یکم در تاجیکستان من میتونم столовый برای خیتایی ها بکشم گوشت خر، قورباغه و چیزایی که تاجیکا در неприятные خوردن. دیم سوال. دو تا عروس دارم، هر دوش میتونم بزنی بگیرم، هر دوش روزیان. یک تاش زاکس یا تاش بزاکس اگر شوه باش طرف میکنم برای بزاکسش. همین را میفهموندیم. اگه ما در این باره که مثال غیر چیزای خودمون استعمال میکنن در دیگر جا چیزایی نمیگوشت خر، قورباغه و همیا، ما با یک سوال برادرمون جواب داده بودیم که قانون همین چیزا اجازت نمیده. صلیب ستانسیا همین چیزا اگر که تفتیش بیاد میقپا هم جریمه تون میکنه هم کارخانه تون محکم میکنه. یعنی که همون یگان رستوران دارید، استالوی دارید، اوجا گوشت خر اگر استعمال کنی با همون کلینتات ممکن نیست. گرچنده که کلینت های تا خیتایی باشه تاجیکار هم نباشن اگر همین چیزا اجازت نمیتین ممکن نیست. اما نشد ده تعرض داری اگر هر دوش میتونی بزنی بگیری یا که نه. برادر جان عزیز، ما در هر یک برنامه هم قریبا میگم میگم که ده زنگی معنی این فرق نداره که وای هر دی دخترا روزیان یا که فرق نداره یا چه زاکس میکنی یا چه نمیکنی. ده زنگی معنی در قانون تاجیکستان ممکن نیست همین چیز. صادقов 07 нависая. салом алейкум бародар, беҳтарин сухану гап нест. зинда боши Содиқов бародартерам. нависай саволи навбатира бачаҷон. салом алейкум бародар, саволи ма чунин аст. вақте шаҳрванд доғи судӣ дора ба ному насаб шаҳалиш мекуна, ҳамун доғи судӣ дар ному насаби нав мегзара ё ки не? албатта ки мегзарад. میگذاریم با سوال نوبتی. سوال داده سعیدجان حلیمов. بعدی تمام کردن خدمت میتونیم در یگان ساحه وینی کار کنیم. البته به یگان مشکلی میتونی برای کار کنی یگان هم استرکتورای وینی ده. میگذاریم با سوال نوبتی. سوال داده فیروزجان. السلام علیکم برادر، التماس همین سوال جوابش گردون. یک همسایه از زنش جدا شدگی، زنک سه در خانه را خود کرده، بچه حلنامه سود شام آمدگی. یک بار از سود آمدن، او زنک جنگ برداشت و کدام تقاش دا زنگ زد. آدمای سود همین دیگه همین طرف نیامدن. چند بار به سرشان میروند. این روز پگه گفته گشتیان. اوجه یک سال شد دویده سه. در همین حالت چیکار کردن ممکنه؟ در این حالت وقتی که مثال حلنامه سود میبروید суд амира беаҳамиятӣ мекунад. гуфти худат тағабозӣ мекунанд ягон хе амира беаҳамиятӣ мекунанд. дар ин ҳолат метавонанд ғайри суд ба мақомотҳои болоӣ ариза бинависанд, муроҷиат кунанд. яъне ки ба прокуратураи генералӣ ё прокуратураҳои ноҳия метавонанд ба ҳамҷа
метавонем ба ҳамин мақомотҳо муроҷиат кунем, прокуратураи генералӣ ва прокуратураҳои ноҳия. Инак будан саволҳои имрӯзаи мо ба охир расиданд. ҳаматонда ташаккури зиёд барое ки барномаҳои маро тамошо мекунед, просмотр мекунед, комментариҳои хуб мемонед. бо шумо буд Сорбон Сафаров. барномаҳои навбатии моро интизор бошед ва чӣ саволе ки доред шумо дар поёни ҳамин комментариҳо саволотона битен. ҳатман мо ҳамаи саволҳои шуморо кӯшиш мекунем ки сари вақт ҷавоб битем. дар канали мо Чиба Вай подписатсия кунед. ҳама вақт бо шумоем.